Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз навора сар мекунем аз молбозори ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангир, аз гови савдошудагӣ, гови бугуз, 8 моҳа бугуз будааст, 19 000 сомонӣ. Ҳозир харид набароварда рафтаиста, 19 000 сомонӣ. Нархҳо камкам хамидагиай мега, бо хутон аҳамияти. Як гови ёш гусаладор савдо шудааста, гусолаш мода, ғуноҷинча. Нарх навош 18 000 ҷои сумгириш мега соҳибаш. Хоб, гиранда, яъне харидор, 16 000, 17 000 кардаиста, бародаро, 17 000 харидор кардаиста. Саҳару бега 6 литр шир дошта, инаи гусалаша модача. Ина савдо шид якта ғуноҷинча, ғуноҷинчаи Карпат барои молкунӣ, 8400 сомонӣ. Гулистон мерава, худо хоҳад, 8400. Подписчикои азиз, ина буқаи якта терминатор савдо шид, 18 100 сомонӣ, бе тарозу. Буқаи чор кунҷаи устухонғавз, 18 100. Фикротона дар комментариҳо бинависед. Боз савдо шудаиста манаи буқа, буқа барои бастан, буқаи калон, 18 000 сомонӣ харидоро кардаиста, ҳаждаи нақд ҳозир кардаистам, бародаро. Хоб, соҳибаш 19 000 мега, баинда 1000 сумайолӣ. Яку чанд савдо мешавад, сумша намедонем. Яке савдо шид, мо нарафта бо навор мегирем. 18 боша, бирор гуфтестай, бародаро, соҳибаш 19 мега. Савдои манаи буқаи калони фарбе рафтаиста. Буқа беҳад фарбе ай, бародаро, дар чуқури судагиай. Мана 51-и, мана савдош. Маъмур Азия. Ай пеш бинем буқара. Савдо айрӯи миллион рафтаиста, бародаро, разбор кашокаш. Мана. Савдо шид, бародар, савдо шуд. 51 кило баркаш, мана сумша ҳисоб дорам. Буқара бинем. Оз тарозӣ мебарем, мебинем бо. Ниҳай ки рафтем. Чува? Чува? Соҳибаш ҳечи нагуфта, ту чӣ ба чӣ мекунӣ? Э, мола гирифта истаме, я бача. Папути якта бузи боча-бача дугоникдор, 2 500 сомон харидааст. Айдумаи буқа сари тарозу омада. Боз буроя тарозу. 624 сомонӣ. 624 кило. Саром то хӯрд. 624 кило 51 сомонӣ савдо шуд, бародаро. Савдои манаи гусалачаи Карпат рафтаиста, баъзе бак миён дароз, мода будааст, муроҷиача. 4900 соҳибаш мега, харидор 4750 сомонӣ кардаиста. Ҳоли савдо дорам, бародаро. Савдо шудагӣ нест, ҳозир рашта. Ба инда камтарак мондагия. Савдо шуда охирина. 47 74770 сомонӣ. Гуноҷинчаи зоти аку калон шава бо маълум мешавад чӣ хеле гуноҷина. Неки беҳад ози базибак миён дароз хушрӯ. Ҳамашта ҳамин карпати зур шуда мебурояд иншоалло. 4770 сомонӣ. Яъне ки ширам дар кора кам-кам. Ина бо гусалачаҳои ширхӯр мода гуноҷинча. 4000 4200. Як ҷоям кадам бозор? Як ҷоя. Чанд кард? 3.5. 3500 кадагия бозор. Ҷоята буқачаам будааст, ба фикр ки савдо шуд. Ози байша меқапед. 3500 ноша кадагия гусалаҳои ширӣ мода. Буқача 4200 сомонӣ савдо шудаа бародаро. Зардалай буқача будааст. На рафт. 4200. Инам нархи буқачаҳо 15000 ҳардуш якҷоя. 15000 якҷоя ҳардуш. 14 чанд кард? Акуи 15 сумгириша? 15 сумгириш будааст, 14800 надодум мега ҳардуша. Дутта буқача. Ишошонам тамошо кунед. Ина. Бузи дугоник зоид хати дутта бузғулаш. Зои авғунӣ ё ин ки ҳами чалиша гӯшош калон калона, яко тозаша чалиша касе мефаҳма, бо худтон хулосатонро мебурорем. 4000 харидааст акам. Бо 4000 кардааст. Хати ду бача, шучаш хова. Марҳамат. Дутта буқача як ҷоя савдо мешавад. Савдо шудааст уже бародаро. 18000 9000 муомила дорад. 16 кадана? 16.5. 16.5 ҳазор кадаистай, 18 гуфтаистудагия бародаро. Ҳардуша як ҷоя. Нархи буқачаҳо. Ишам ахта? И чанд пул додар? 10.5. Бозор чӣ кад ака? То 97. 10.5 ҳазор муомила дорад то 97 яъне. Бозор кардагия. Не, хеле ши. То хурда гаштам майда майда. О. Рақаморо гап зан ака. Номери телефон. О. 4-5 дальше. 89 80 4-5 89 80, а? 89 80. Адресо ноҳияи Дӯстӣ. 4-5 189 89, ҳа? Ба фикрам ки дуруст гуфтем рақаморо. Ноҳияи Дӯстӣ касе да мана. Дар кӯя марҳамат. Акай одам боварӣ ай бародаро. Номер мо мегӯед. Номера ай одамои бовариро мемонем бародаро. Касеро худам мешиносам, бовар мекунам, авёро мемонам. Баъд як дигар канал дорем. Канали Шамоли Бозор. Ссылкаша дар комментарий мемонем ё ин ки дар поиски YouTube бинависем меброя. Ҳар рӯза гавои боварӣ. Одамое ки мо чанд сола қатишон ҳамкорӣ мекунем, гавошон бо саволу ҷавоб шавад. Канали Шамоли Бозор даромада ҳар рӯза меброя. Гуноҷинои зотӣ, говои гусаладор, буғуз, буқачаҳо, ҳамаи намуди моло меояд бародаро. Ҳамон каналда бидроем, ҳамонҷо меёбем любой хел мола. Ана яктаи дига буқача бародаро, миён дароз, устухоно ғавз, пародаш хубай. Хеле пачақ кучуқ нест. 8.5 ҳазор бозор карда надодааст ҳозир ашта. 8.5 ҳазор. Ана нархи барро дар молбозори Қумсангир. Барои алафхӯр, эмхӯр, калон-калон айшир буромадагӣ. 1500 а? 1800 гуфтеста, 1700 ҷудо карда мегирен. Оз як харидор 1500 кардеста, 1600. Инаи қушқор пурсидагиё. Қушқор барои эм ба партофтан 2700 муомила дора бародаро. Оптом кӯтара ҳамаша якҷоя 2400 бозор кардаиста. Додагӣ неста инеки. 16 та сар, 16 сар қушқор. Мана якарам ба фикрам ки бисёритон мешинасед. Молои Қумсангир. 2400 харидор ҳамаша якҷоя карда 16 тара 2700 гуфта истодагия. Ина бародаро бара қушқоро бақват бақват айшер буромадагӣ. Хоб эмхӯр алафхӯр 2400 муомила дора. 5 та иҷа бозор 2200 ҳар 5 таша якҷоя карда иста. Узирашта додагӣ нест. Ина tushmaysizlar, qo'rqmang. Барои савдошудагӣ, барои калон-калон эмхӯр алафхӯр 2100 сомонӣ харидааст. Хоб, чандта? Ҳафта? Ҳаштта. Ина якташ qoldi. Shular ketdi. Mana binin. Ина бо барое ки ино нисбат ба ибаро майдатара 1803 та наиш миёндарози хушрӯ буда. Нош 1300 муомила ҳаст. Майдошянар ям мода будааст. 1800 муомила аст. 200-300 ай нархи гуфтагиш поён савдо мешавад ин молои майда. Барои шири бародарон беғарзаи ҳамаи зард инаям пӯш нест, дигарош 1100 сумӣ арзон мешаванд, бо арзон мешаванд. Иш чиваланг 500 муомила ҳаст. И зарда чанд гуфти ака? 1500 муомила дора, арзон мешава яъне. 1100 сумӣ амроша фурӯхтагиан 1100, 1050, 1150 фурӯхтагиа бародарон. Ахирш монда. Хоб, подписчикои азиз, наворо дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Касе то ҳаминҷаро тамошо кард, дар комментария рақами 11 бинависед. Баъд дастгириро ҳам сахттар кунем бародаро, дастгириро суст шудагиа. Комментария, лайк аёд набурӯяд.